Тамошобино, чирки пӯшидаи мара бинед. Ака, ба гуфтаҳо, мо чӣ дорем? Уборщица дорем дар подъездмон. Ҳамин рӯз полора шушта рафтам, ба сари управляющий занг зад: «Вот сегодня я помыла, какая-то Гуля». Короче, уборщицаи мо ҳай афти подъезд шушаби бо наоборот бехои кафелора ҷазир кардагиам. Анакҳои зумаи ҷара хада мешон кати средствоҳои Фаберлик, либосҳои ҷанги ма пӯшидагим. Дои постатон мекунам. Процесс идет. Процесс чистоты. Миллионер ча мегирад, духтарак? Ним ставка чӣ кор кардааст? Ним ставка, духтарак, чӣ кор кардааст? Уборщица, подъездшувак. Зиндагиш беҳад пеш аст, на, духтарака? Сари уборщицам ҳамара ҷазирабор кадай, хонаи 12 миллиона бихарӣ, дарай дар. Так что дадомои нам мечтать накунем, мардум. Ина мо дадомои кӯҳна дар як ҳафта се бор мешӯянд подъездомона, топ тоза. Ай шумо камера нигоҳ, подъездошона бин, чиркшона бин. Хайр, шунча хулоса броре, тамошобино, оқибати миллионерӣ: одамзод як рӯз шоҳ, як рӯз гадой, на зато ёрдамчи хонаш камерачи. До, после. После. Саида Раҷабова, наге ки занаки меҳнатӣ нест. Саида меҳнатие ки миллион мегирад, миллион. Фаҳмиде ки аз ҷо Саида пул кор мекардааст? Ҳама ҷо ба меҳнати ҳалол.